Ашурали Сафаров 63 сола аст. ӯ сокини ҷамоати деҳотӣ чусти ноҳияи шаҳри Нав буда роҳбари хоҷагии деҳқони Тоҳирро ба ӯҳда дорад. Ин хоҷагӣ ки асосан аз боғот иборат аст, 10 сол қабл дар майдони 3 гектар ташкил ёфтааст. Пешаи боғдорӣ ба амаки Ашуралӣ аз падару бобояш мерос монда, имрӯз барояш касби асосӣ мебошад. дар ман 3 гектар боғ мавҷуд мебошад. Аин 3 гектараш 0.6 олу болугӣ дорам, 1.8 ҳамчун донагдор гелос дорам, 0.3 ангур тухмакдор. Аз ҳамин имсол аз ҳисоби гелос дар 9 апреле ки соли ҷорӣ шудагӣ барф андак зарари худро дар деҳқон расонд. Ҳамин олу болугӣ мо нисбат ба дигар ҷо моҳо ба олу болугӣ шудагиай. Заминҳои самарано гуҷо ба ҷои холигӣ дорем. ҳай карда дар дуруни вай буғорӣ, балгарӣ, бахлаҷон, лӯбигӣ корида истодаем. кишоварзони ноҳияи шаҳри Нав дар парвариши дарахтони мевадиҳанда таҷрибаи хуб доранд ва аз ин фаъолият даромади хуб ба даст меоранд. мо мана зиёда 10 сол мешавад ки маҳсулотҳои худобона парвариш мекардаги дар мамлакати Россия ҳамин рой мекунем ба махсус коробкаҳо ҳар як донаша якта ҷогир карда дар килои меваҳоя гелос ҳамикн рой мекардем. гелоса дар Қирғизистон, дар Қазоқистон, дар Афғонистон рой карда бо маҳсулоти бо сифати худ номи ноҳия шаҳри Нав республикаи Тоҷикистона дар миқёси ҷаҳон барои баланд бардоштан кӯшиш мекунем. заррае бошадам саи худоваро дар ҳамин мегузаронем. деҳқонони ҷамоати чусти ноҳияи шаҳри Нав дар самти парвариши боғи гелосу олу, себу шафтолу ва тогзор таҷрибаи бисёрсола доранд ва маҳсули меҳнаташон харидорони худро дорад. ҳосилноки гелос хай нағз ҳозир мана бачаҳо гирифта бозор бурда, бозор душанбе бурда фурӯхсодааст. мо фарзандои мо, неварои мо аз ҳамин ҳозир истифода бурсодааст. бозори душанбе, бозори шаҳри ноҳияя таъмин карсодем. мо кӯшиш мекунем ҳамин як парча замини хоҷагӣ деҳқони чиз намонда бояд кор кунем ки оянда ҳамин ҳосил тиҳад, бачаҳо ҳамин сол таъмин намояд, ягон ва ҷамъ замин бекор бояд намонад. барои ҳамин мо кор карсодем. ҷумҳурии Тоҷикистон дорои таърихи бою бисёрсолаи боғдорӣ буда, меваҳои шаҳдбори он дар хориҷи кишвар харидорони худро дорад. ҳамзамон маҳсулоти боғоту ангурзори мамлакат қисми ҷудонашавандаи маводи истеъмолии аҳолии ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта, рушди соҳа дар роҳи расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад.